ҳамра ҷаласаи бозӣ дар дасти мо ҳаст. чунин ба назар мерасад ки дар ҳайати дастаи Равшани Кулоб як тағйирот ба миён омадааст. мо аз дақиқаи аввал дар майдон Комрон Турсуновро дида истодаем ва чӣ бошад ки дар майдон ҳоло Шеридин Бобоев дар ҳайати аввалияи дастаи Равшани Кулоб ба назар намерасад. хуб мумкин дар рафти тамринҳои пеш аз бозӣ футболбоз Осип Гирифаев ягон ҳолати дигаре ба миён омад ки ин тағйирот дар ҳайати даста рӯи даст гирифта шудааст. хуб биёед дар ин бора каме баъдтар мегӯем. ҳоло бошад ҳайати пурраи ҳар ду дастаро барои бозии имрӯза гуфта мегузарем. аз дастаи мизбон Равшани Кулоб оғоз мекунем. имрӯз онҳо бо пироҳанҳои ранги сафед бозӣ карда истоданд ва аллакай сонияҳои аввал ба ҳуҷум мегузаранд. Евгений Гриценко капитани даста рақами 55 дар хати дарвоза аст. футболбозони хатти дифоъ иборат аз бозигарони зерин мебошанд. рақами 14 Бахтовари Хуршед, рақами 23 Алиҷон Кароматлузода, рақами 26 Андрей Маркович ва рақами 5 Ҷамшед Махсумов. ним муҳофизатгарон рақами 7 Амирҷон Сафаров, рақами 8 Абдураҳмон Нозимов, рақами 98 Олексей Геловани ва ҳамчунин Комрон Турсунов рақами 28. аслан Комрон Турсунов дар хати ҳуҷум бозӣ мекунад. Азизбек Ҳаитов дар хати ниммуҳофиза рақами 9. Комрон Турсунов рақами 28 ва рақами 25 Олаулова Аянвале Ачунтунде дар хати ҳамла бозӣ мекунад. хубтари ҷойгиришаи 4-4-2 сармураббии даста бошад Дмитрий Черешев аз кишвари Русия аст. ҳайати дастаи артиш дар хати дарвоза Принс Кобла рақами 1 футболбозони хатти дифоъ капитани даста рақами 4 Комрон Мирзохон, рақами 10 Бакинде Билонг Ҷерард, рақами 20 Комрон Иброҳимов ва рақами 3 Бахтиёр Азимов. ним муҳофизатгарон рақами 7 Ҷонибек Шарипов, рақами 66 Муҳаммад Иқбол Давлатов, рақами 22 Исроил Холов, рақами 8 Анани Ҷулиус Кваси ва ҳамчунин як ним муҳофизатгари дигар ки каме пештар бозӣ мекунад ин Вайсидин Сафаров аст рақами 21. ҳамлагари марказӣ Абдухалил Боронов рақами 18. сармураббии даста Шамсиддин Қосимов, тари ҷойгиришавӣ 4-5-1. дар ҳайати ҳар даста назар ба бозие ки ҳафтаи гузашта доштанд яктои тағйирот дида мешавад. аз ҷумла дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артиш баъд аз осеби вазне ки футболбози хатти миёнаи майдони интим Шероз Шарипов дар рақобат бо Регартад даст гирифта буд, ба ҷояш Исроил Холов ба майдон баромад. Исроил дар ҳамон бозӣ ҳамдастаашро иваз карда буд. ва дар ҳайати дастаи Равшан бо дар назар дошти оне ки боз як мушкилӣ дар ҷараёни тайёриҳо ба ин рақобат акнун дар ҳайат дида мешавад. ба ин тартиб ду тағйиротро мо метавонем бигӯем ҳоло дар ҳайат ҳаст. аз ҷумла Шеридин Бобоевро мо бо ҳамроҳии бозигари дигари Равшан ки дар он рақобат дар ҳайати аввалия буд Шодиҷон Муродов дар майдон надида истодаем. ба ҷои Шодиҷон Муродов аз дақиқаи аввал ба майдон Амирҷон Сафаров баромад ва ба ҷои Шеридин Бобоев бошад Комрон Турсунов. ба оистагӣ гурӯҳи мухлисони дастаи Равшан ҳарчи бештар вориди варзишгоҳ шуда истоданд. ва табиист ки вақте шумораи мухлисон дар варзишгоҳи Кулоб Арена бештар мешавад, дастгириву ташвиқи онҳо аз дастаи дӯстдоштаашон боз ҳам ба маротиб меафзояд ва мо фишори зиёди мухлисонро хоҳем дид, ҳам албатта ба дастаи рақиб. аз як тараф ки ин чиз метавонад фишори гарон бошад ба баъзе аз футболбозон ва ҳам аз сӯи дигар
ба худи бозигарони дастаи Равшани Кулоб ин метавонад кӯмак кунад барои нишон додани бозии хубу арзанда. Зеро мухлисон албатта дар хонаи худ талаб мекунанд то дастаашон бозии бисёр хубу арзанда нишон диҳад. бахтовари Хуршед аз аут тӯбро ба бозӣ даровард. Амирҷон Сафаров ҳангоми пас додан ба қафо хато кард. Гритсенко боз ҳам пас ба Алиҷон Кароматлозода. Инҷо Алиҷон акнун ба маркази майдон тӯбро равон мекунад ва тӯб бо расиш ба бозигари дастаи Равшан аз майдон берун шуд. дӯстони гиромӣ, ҷои ёдоварист ки аллакай аз 6 бозӣ даври ҳафтум 4 тоаш хотима ёфтааст. ҳамин лаҳзаҳо дар шаҳри Хуҷанд дар варзишгоҳи Спартак дастаҳои Хуҷанд ва Регартадас бо ҳам бозӣ доранд ва бозии дигар бо иштироки Равшан ва клуби марказии варзиши Артиш ҳоло давом дорад. баъд аз хотимаи нимаи якум дар бозии дастаҳои Хуҷанд ва Регартадас ҳисоб кушода нашудааст 0-0. вазъияти бениҳоят хатарнок аст. пайдар ҳам имкониятҳо метавонист пайдо шавад. дар ҳолати дуюм ҳам шонс буд, аммо пешроҳи зарба гирифта шуд. аз канор инҷо Ҷамшед Мақсумов то ба марказ омад ва хост баъдан зарба занад, аммо пешроҳи ӯро гирифтанд. Айсидин Сафаров офсайд барои ӯ. дастаи Эсхата дирӯз тавонист дар як рақобати бисёр ҳам мушкил барои худ дар хонааш 2-1 бар муқобили ҳосилот пирӯзӣ ба даст орад бар ивази голе ки Дилшод Каримов дар дақиқаи 91 бозӣ ба ҳадаф расонд ва Эсхата шумораи имтиёзҳои худро ба 12 то расонду дар ҷадвал бо Равшан аз ҳисоби шумораи имтиёзҳо баробар шуд. дар қисми болои ҷадвали мусобиқаи Лигаи Олӣ ҳам тағйирот ба миён омад. дӯстони гиромӣ, Истиқлол баъд аз пирӯзие ки дошт дар баробари дастаи Ҳулбуб бо ҳисоби 2-0 ба садри ҷадвал баргашт. вахш бошад бозие ки муқобили дастаи Барқчӣ дошту он ҷо 2-0 пешсаф буд. дар охир ғалабаашро нигоҳ дошта натавонист ва ба дарвозааш 2 гол сар дод. имкон дод ки Барқчӣ камбек кунад ва шумораи имтиёзҳои дастаи вахш акнун 18 то аст. онҳо дар садри ҷадвал мавқеъро ба дастаи Истиқлол доданд ва худашон ҳол дар ҷои дуюм. аммо аз нигоҳи бозӣ, аз нигоҳи натиҷаҳое ки ҳаст дар мавсими кунунӣ, чунин ба назар мерасад ки вахш бо Истиқлол албатта барои азинаҳои ифтихории муборизаро давом хоҳад дод. вазъияти хатарноки навбатӣ мумкин буд ба миён ояд, аммо футболбоз хело ҳам дур тӯбро равон кард дар ҳолате ки мебоист бо қафаси синааш тӯбро қабул карда баъдан зуд аз пайи густариш бахшидани ҳуҷум ва ё ин ки зарба задан сӯи дарвозаи ҳариф бошад. ҳамон бозигари дастаи Равшан хело ҳам пештар тӯбро равон кард. фишори доимӣ ва ҳуҷумҳои пайдарҳам аз сӯи футболбозони дастаи Равшан дар оғози бозии имрӯза ва тавре мебинед дастаи Артиш ба пуррагӣ ақибнишинӣ кардааст дар ин лаҳзаҳо. аммо дастаи Артиш, дӯстони гиромӣ, бояд бигӯем ки дар солҳои қаблӣ хело натиҷаҳои хуб нишон дод
ва ин тим дар мавсими кунуниам ҳадафаш ин аст ки дар 6 гунаи қисми болоии ҷадвали мусобиқа ҷо гирад. аз ҳайати асосии бозигароне ки дар мавсими гузашта буд қисми зиёдашонро дар дастаи артиш нигоҳ доштанд. инҷо партофти тӯб акнун бенатиҷа аст. азизбек ҳаитов бо қисми пеши пой ирсоли тӯбро анҷом дод, аммо тавре дидем бенатиҷа. шамсиддин қосимов ба ҳайси сармураббӣ давоми солҳои охир дар дастаи артиш кор мекунад ва фаъолияти мураббигии назаррасан дорад. собиқ футболбози дастаи артиш аст шамсиддин қосимов ва баъд аз хотимаи корномаи бозигарии худ як муддат ба ҳайси ёвари сармураббӣ буд ва баъдан бевосита сармураббии дастаи артиш шуд. комрон турсунов ба канори чап пас дод. инҷо идомаи ҳуҷумро мебинем. комрон ирсоли тӯб аз сӯю бисёр вазъияти хатарнок метавонист ба миён ояд, аммо каме партофти анҷом додаи комрон бо суръаттар буд дар лаҳзаи қаблӣ. тӯб ба довар бармехӯрад. аз ин рӯ гулмуроди садулло ҳоло акнун рафти бозиро маҷбур аст барои чанд лаҳза манъ кунад. мавсими гузашта дар бозиҳое ки байни ҳам доштанд ин ду тим дар лигаи олӣ як рақобат мусовӣ ва бозии дигар ба нафъи дастаи равшан хотима ёфт 1-0. дар ҳамин майдон рӯзи 18 август дастаи равшан тавонист ки артишро шикаст диҳад бо голизадаи бахтиёр зарипов. дар дақиқаи 26 аз пеналти инҷо вазъияти хатарнок аст бо иштироки бозигарони дастаи артиш ва дарвозабон Евгений Гриценко ин ҳолатро бартараф мекунад. аз болои сари ӯ хост футболбози дастаи артиш тӯбро ба дарвоза равон кунад, аммо тавре дидем Гриценко мавқеъро хело хуб интихоб кард. ҳолатро як бор дигар такроран барои мо пешниҳод мекунанд. ва ҷои ёдоварист ки ғайр аз он ду бозӣ дар доираи чемпионати Тоҷикистон боз ду бори дигар бо ҳам ин ду тим дар даври чаҳорякниҳоии ҷоми кишвар рӯбарӯ шуданд ва тавре мо дидем дастаи равшан дар хонаи худ пирӯз шуд, баъдан дар бозии сафари мусовӣ. умуман аз ҷамъи ду бозӣ онҳо тавонистанд артишро пушти сар гузоранду ба даври нимниҳои ҷоми Тоҷикистон бароянд. он ҷо даста дар баробари Хуҷанд дучори нокомӣ шуд ва аз ҳаққи баромадан ба финал маҳрум гардид. дар маркази майдон тӯбро футболбозони дастаи равшан ба даст оварданд ва онҳо ба оҳистагӣ боз аз нав ҳуҷуми худро метавонанд ба роҳ монанд. баъд аз он ки аз ҳаққи иштирок дар ду бозӣ маҳрум шуда буд Сорбон Ғиёсов баргаштааст, аммо ӯро мо дар ҳайати аввалияи дастаи равшан имрӯз намебинем. бо вуҷуди мушкилие ки дастаи равшан дар хатти дифои худ дорад, аз ҷумла боз як дифогари дигари африқоӣ ин тим дар бозии имрӯза иштирок намекунад, аммо сармураббӣ Дмитрий Черышев бо дар назар дошти оне ки дар лаҳзаи бисёр ҳассос муқобили дастаи панҷшер корти сурх гирифта буд Сорбон Ғиёсов, ба ӯ албатта имкон намедиҳад ки аз дақиқаи аввал ба майдон барояд, аммо баъдан дар қисми дуюм шояд мо ӯро бубинем.
дар хатти дифои марказ акнун Алиҷон Кароматуллозода бо ҳамроҳии Андрей Маркович бозӣ доранд. Андрей Маркович чанд вақт шуд ки дар хатти дифои марказ бозӣ мекунад. ӯро аз канор ба марказ гузаронида. аз ду канор дар хатти дифоъ бошад Ҷамшед Махсумов ва Бахтовари Хуршед ҳунарнамоӣ доранд. тӯбро бармегардонад ба Азизбек Ҳаитов. Бахтовари Хуршед дӯстони гиромӣ, дар ин гуна лаҳзаҳо ман махсус каме ором истодам то ин ки он тарзи мухлисие ки тарафдорони ашадии Равшани Кулоб доранд ва ҳамчунин он дастгирии самимие ки аз сӯи онҳо ҳаст шумо низ эҳсос намоед. албатта дар қиёс бо он бозиҳое ки дар оғози мавсим буду се даври аввал аксари бозиҳояш дар шаҳри Душанбе сурат гирифт. чун мо дида истодем дар майдонҳои хонагии худ дар шаҳрноҳиҳои гӯем худ дастаҳо мизбони рақобатҳо ҳастанд. хело бо як шукӯҳ шаҳомати хос бо ҷолибияти зиёд бозиҳо сурат мегиранд ва ин албатта мухлисону тарафдорони футболро ҳам ба он бештар тарғибу ташвиқ мекунад ки ба варзишгоҳ биёянд, якҷо бо дастаи худ рафти бозиро пушти сар кунанд ва дар ҳар як лаҳзаи хурсандиву хушбахтии онҳо ва ҳатто баъзан вақт дар лаҳзаҳое ки гӯем ғамангез аст ҳамроҳи даста бошанд. футбол ҳамин аст дӯстони гиромӣ, варзиш ҳамин аст, бурду бохт дорад. натиҷае аст ки аслан шумо интизораш нестед, вале ҳолате мешавад ки он иттифоқ меафтад ва баръакс ҳолате ки шумо аслан интизори он ҳастед ки мумкин метавонед зидди ҳамин дастаи нисбатан заиф, ҳамин дастаи камбаҳо комёб шавед, мебинед ки комилан рафти бозӣ бо сценарияи дигар сурат мегирад. ва футболу варзишро дар маҷмӯъ маҳз барои ҳамин ман фикр мекунам бисёре аз мо дӯст медорем ки пешгӯӣ нашаванда аст. аммо барои расидан ба ҳадафҳо, барои расидан ба натиҷаҳои зарурӣ ҳатман бояд мубориза бурд ва аз пайдо кардани имкониятҳои хуби худ шуд дар рафти ҳар кадоме аз бозиҳо. ҳолатҳое мешавад ки як даста тақрибан ҳуҷум намекунад, вале метавонад соҳиби се имтиёз шавад. ва баръакс боз ҳолатҳое аст ки дастаи дигар ҳуҷумҳои зиёду бешумор дорад, аммо комёб намешавад. принс Кобла тӯбро ба марказ равон кард, аммо инҷо боз ҳам футболбозони дастаи Равшан тӯбро соҳиб мешаванд. пайваста онҳо бубинед тӯбҳое ки рад карда мешавад аз сӯи футболбозони дастаи Артиш ба даст меоранд дар миёнаи майдон ва аз нав ҳуҷумҳои худро ба роҳ мемонанд футболбозони дастаи Равшан. акнун ҷойҳои худро Бахтовари Хуршед ва Ҷамшед Махсумов дигар карданд. ду дифоъгари канурии дастаи Равшан баъзан вақт ҷойҳои худро иваз карда фишори иловагӣ оварда метавонанд ба футболбозони ҳариф. Олаулова ҳаракатҳои бисёр хубе дошт. имрӯз рақобати инфиродии ӯ бо Бакинде Билонг Ҷерард бисёр ҷолиб хоҳад буд дӯстони гиромӣ. Бакинде Билонг Ҷерард таҷрибаи зиёд дорад дар лигаи олии футболи кишвар ва яке аз дифоъгарони хуб аст. хоҳем дид ки ҳамлагари марказии дастаи Равшан зидди ӯ чӣ гуна мубориза мебарад. ирсоли тӯб ба канори чап
ва инам натиҷа надод. Бахтовари Хуршед натавонист ки дар ҳамон ҳолат ба тӯб расад. аз сӯи дастаи артиш то ҳамин лаҳза ҳоло мо ҳуҷумҳои хатарнокро надидем. инҷо хатои Комрони Мирзохон, вазъияти хатарнок аст, имконият барои дастаи Равшан, фурсат ҳаст, зарба ва чӣ гуна бартараф мешавад ин ҳолат. пеши роҳи зарбаи Ҷамшед Махсумов гирифта шуд дар лаҳзаи қаблӣ. бубинед чӣ гуна хато кард сарвони дастаи артиш Комрони Мирзохон ва ту ба назди Ҷамшед Махсумов омад. зарбаи задаи ӯ, аммо ин ҳолатро дифогари дигар Комрон Иброҳимов бартараф кард. ирсоли тӯбро мебинем. бисёр ҳолати хатарнок аст ва дар ин ҳолат акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ. тӯб аз ҳама гузашт дар лаҳзаи қаблӣ вақте ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳи дастаи артиш буд. ҳоло аз табибон хоҳиш карда мешавад ки зудтар ба майдон оянд ва кӯмак кунанд. як бори дигар метавонед бубинед. ана ҳамин ҷо Принс Кобла ҳам чандон хубу боварибахш бозӣ накард. танҳо тӯбро аз санте ки сӯи дарвозааш рафта истода буд ба маркази ҷаримагоҳ фиристод. як бори дигар худатон метавонед бубинед. аслан Абдураҳмон Нозимов дар лаҳзае ки зарбаи кунҷиро иҷро мекард хело хуб дид ки дарвозабон чӣ гуна мавқеъ гирифтааст ва камтаҷрибагии дарвозабони дастаи артишро ҳам аз хотир набаровард Абдураҳмон. зеро бояд бигӯем ки дар 7 даври аввали рақобатҳо дар хати дарвозаи дастаи артиш ҳусниддини Маҳмадалиро мо медидем, аммо баъд аз хатое ки дар бозӣ бар муқобили Вахш дошту пеналти овард. дар ду бозии охир акнун мураббӣ ба дарвозабони дигар имкон медиҳад, ба дарвозабоне ки аз оғози мавсим дар ҳайати тим буд, аммо дар бозиҳо дар лигаи олӣ иштирок намекард. Принс Кобла зарбаи кунҷӣ аст. хуб, инак ирсоли тӯб дида мешавад ва бисёр хатарнок. Чӣ гуна фурсат, пай дар ҳам имкониятҳо барои бозгарони дастаи Равшан ба миён омада истодааст. махсусан вазъиятҳои стандартиро агар аҳамият диҳед, пас худатон ҳам метавонед аҳамият диҳед дӯстони гиромӣ ки чӣ гуна бозгарони дастаи Равшан ҳамдигар фаҳмӣ хуб доранд дар ин гуна ҳолатҳои стандартӣ ва дар лаҳзае ки бозигарони Равшан аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ дароварда истода буданд, он ҷо аллакай ишораи мураббии онҳо Дмитрий Черешев дида шуд ва ӯ ба бозигарон албатта он тарзе ки дар тамринҳо омода шуда буданд ва он таркибборое ки аз аввал нақша доштанд ки бо он тӯбро ба бозӣ дароранд, онро ёдовар шуд ва футболбозон ҳам бисёр хуб аз вазъияти стандартӣ дар ҳолати қаблӣ тӯбро ба бозӣ дароварданд.
инҷо тӯб намегузарад аз дифогари дастаи артиш. тӯб ба даст расид акнун. вазъияти стандартӣ. ҳоло мебинем ки аз зарбаи ҷаримавӣ чӣ гуна тӯбро ба бозӣ медароранд. футболбозони дастаи равшан дар ин ҳолат ҳангоми мавқеъгирӣ дар назди ҷаримагоҳ каме нофаҳмӣ аст байни бозигарон. иҷоза дода шуд. ирсоли тӯбро мебинем ва фурсати зарбазанӣ пайдо намешавад барои Азизбек Ҳаитов. боз ҳам ду футболбози дастаи равшан дар назди тӯб ҳастанд. абдураҳмон нозимов ва ҳамчунин ҷамшед махсумов. бевосита ирсоли тӯб сурат гирифт. инҷо Азизбек акнун дарк накард ки тӯб ба куҷо рафт баъд аз муборизае ки дар ҷаримагоҳи ҳариф дошт. хуб, як футболбози дастаи равшан инҷо ба замин рафтид баъд аз бархӯрде ки бозигари ҳариф ба ӯ дошт. дар ҳолати қаблӣ бахтовари хуршед каме осеб гирифт. биёд як бори дигар бубинем ҳолатро. хуб, бозигари дастаи артиш муҳаммад иқбол давлатов мехост ки аз ӯ бигзарад, аммо чун ба футболбози мазкур бархӯрд, ҳарду ба замин афтиданд. ин ҳолатро аз ҳуҷраи видеодоварон дида баромада истоданд. ва чизе нест, бозиро давом додан лозим. албатта ин як ҳолате буд ки гӯем дар ҷараёни бозӣ мешавад. ягон қоида вайронкунӣ онҷо дида нашуд. агар дар рафти бозиҳо ҳуҷумҳои мутақобила аз ҳарду тараф бошад, дар ин сурат боз ҳам ҷолибияту ҷазобият дида мешавад, андаке ҳам бошад. вале агар рафту мудом як даста пайваста ҳуҷум кунад, дар ин гуна ҳолат мо тавре мебинем бартарии калони як даста ва зиёд ба ҳуҷум гузаштани ҳамон тим дида мешаваду дастаи дигар маҷбур аст бештари вақт дифоъ кунад. ҷолибияти бозӣ албатта андаке коҳиш меёбад. аммо барои дастае ки гӯем ҳуҷум карда истодааст, ҳадаф як аст: пирӯзӣ ба даст овардан ва ғалабаи навбатиро соҳиб шудан. инҷо ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва дарвозабон Принс Кобла тӯбро дар ин ҳолат ба дасти худ мегирад.
аз дур акнун зарбаи задаи футболбози дастаи равшан дида шуд. ҷамшед мақсумов бозам кӯшиш кард ва тамошои ӯ натиҷа надод. аксу ҳуҷуми бозигарони дастаи артиш бисёр хатарнок аст. тӯбро нигоҳ медорад бозигари ин тим, вале баъдан тавре дидем ҷонибек шарипов тӯбро аз даст дод. исроил холов дар мубориза бо Комрон Турсунов фаъол буд ва тавре довар ишора карда истодааст. авт дар ҳолати қаблӣ ба фоидаи дастаи артиш аст. инҷо бозигари дастаи артиш ба кӯмаки тиббӣ ба фикрам ниёз дорад. ва инак аз табибон хоҳиш карда мешавад ки ба майдон оянд то ин ки ба исроил холов кӯмак кунанд. ҳолати мушкиле ҳам нест дар лаҳзаи муборизаи ӯ бо Комрон Турсунов. хуб, агар воқеан ҳоҷат ба иваз кардани ин футболбоз бошад, пас дар курсии бозигарони эҳтиётӣ бештаре аз бозигароне ки қарор доранд дар ҳайати дастаи артиш онҳое ҳастанд ки ба хати ҳуҷум сафарбар шуданд. вале як футболбози бо таҷриба Саёди Ковузшоҳ ҳаст ки аслан ӯ ҳам зиёдтар дифоъгар аст, вале метавонад дар тӯли гӯем дақиқаҳои муайяне дар нақши ним муҳофизатгар ҳам бозӣ кунад, агар воқеан ҳам зарурат пайдо шавад барои ивази футболбоз. аммо тавре мебинем на, ҳама чиз хуб аст. исроил холов баргашт ва ӯ бозиро давом медиҳад. Гриценко пас ба канор. футболбозони дастаи равшан тӯбро нигоҳ медоранд. Абдураҳмон Нозимов ирсоли тӯб ба канори рост аз сӯи ӯ. бисёр партофти дақиқ буд ба Комрон Турсунов ва бо қисми пеши пой партофти анҷом додаи Комрон Турсунов дар ин ҳолат натиҷа надод. ҷамшед мақсумов идомаи ҳаракатҳои ӯ, пас ба канор, тӯб дар майдон боқӣ мемонад. Абдураҳмон Нозимов алиҷон Кароматуллозода, бозам ҷамшед мақсумовро мебинем. акнун Амирҷон Сафаров ҳам дар роҳандозии ҳамлаҳо мехоҳад саҳми худро гузорад. боз бозигарони дастаи равшан тӯбро нигоҳ медоранду ҳуҷуми онҳо ба канори рост мекӯчад. Азизбек Ҳаитов ирсоли тӯб аз сӯи ӯ, аммо ин партофт аз Комрони Мирзохон нагузашт. бозигарони равшан бубинед чӣ гуна фаъол ҳастанд. дар ҳамин лаҳзаҳо тӯбро ба худ бармегардонанд. дастаи равшан дар ду бозии охири худ дӯстони гиромӣ ғалаба надорад. онҳо бо Панҷшер ва Ҳулбук мусовӣ карданд. бо Панҷшер 1-1, бо Ҳулбук 0-0. Олаулова то ба охир талош кард, аммо Бакинде Билонг Ҷерард ба ӯ имкон надод ки аз ӯ бигзарад. пеш аз ин ду мусовӣ се ғалабаи пайдарҳам дошт дастаи равшан. роман 5 бозии охирро агар мо ба эътибор бигирем, ягон бохт нест барои дастпарварони Дмитрий Черишев. дар ҳоле ки онҳо дар оғози мавсим
андаке дучори мушкилӣ шуданд, махсусан дар бозӣ бо Эсхата. вақте Равшан як нафар зиёд буд дар майдон, лек дучори бохт шуд. 1-0. хуб, барои ҳар як мураббӣ вақте дар бошгоҳи нав кор ва фаъолияти худро шурӯъ мекунанд, як миқдор вақт лозим аст то мутобиқ шавад барои беҳтар шудани натиҷа, ба пуррагӣ омӯхта баромадани ҳайати даста ва гӯем татбиқи ғояҳои худ вақт лозим мешавад. аз ин рӯ каме мушкилиҳо пеш омад барои Дмитрий Черишев дар оғоз, лек ба ӯстагӣ ӯ корро дар дастаи Равшан хело хуб ба роҳ мондааст ва тавре гуфтем дар рақобатҳои охир натиҷаҳо ҳастанд. албатта мухлисони тарафдорони дастаи Равшан дар ду бозӣ муқобили Панҷшеру Ҳулбук ки мусовӣ шуд, натиҷаи беҳтар аз инро интизор буданд, чун бо дар назар доштӣ оне ки ҳарифон аз ҷумлаи дастаҳои қисми поёни ҷадвал дониста мешуданд ва бар замин Равшан аз ин дастаҳо мехост албатта ба таври максималӣ шумораи зарурии имтиёзҳоро ҷамъ орад. бархурди Комрон Иброҳимов ба футболбози ҳариф ва корти зард мегирад. хуб, биёед як бори дигар бубинем. ба Амирҷон Сафаров бархурд Комрон Иброҳимов дар ин ҳолат. ва дифоъгари дастаи артиш корти зард гирифт барои хатое ки дар лаҳзаи қаблӣ дошт. бозигарони дастаи Равшан аз нав роҳҳои ба ҳуҷум гузаштанро ҷустуҷӯ мекунанд ва дар оғозбахшии ҳамлаҳо аксари вақт тавре мебинед Абдураҳмон Нозимов нақш дорад. нимофизиятгари марказӣ поин мефарояд, дар баробари ду дифоъгари марказӣ мавқеъ мегирад ва кӯшиш мекунад ки самтҳои ҳуҷуми дастаашро муайян кунад. дар рафти бозие ки дар сафар Равшан муқобили Регартадас дошт ва 2-0 комёб шуд, маҳз нақши Абдураҳмон Нозимов дар роҳандозии ҳамлаҳо хело ва хело назаррас буд. ва Кинде Билонг Ҷерард паси ӯ ба Вайсиддин Сафаров. ҷойёдоварист ки маҳз Вайсиддин дар бозии гузашта ба дастаи артиш кӯмак кард то пирӯзӣ ба даст орад. ӯ дар дақиқаи сеюм баъд аз хатое ки дарвозабони дастаи Регартадас дошт гол зад ва иштибоҳи Пани Мануэлро набахшид. ӯ аслан он ҷо кӯмаки ҳамдастааш Абдухалил Боронов ҳам буд ва дар як ҷое ки онҳо тавонистанд голро ба ҳадаф голро ба вуҷуд оранд ва Вайсиддин Сафаров гол зад. дигар ҳуҷумҳои хатарнок аслан аз сӯи артиш набуд, аммо ҳамон як гол кифоягӣ кард то дар
баробари Регарта дасту ба охир истодагарӣ кунанду гол сар надиҳанд ба дарвозаи худ ва комёб шаванд. Бисёр ҳам хатарнок аст инҷо ирсоли тӯб аз канори чап. асои футболбози дастаи артиш партофте ки буд рост ба сутуни дарвоза рафта расид тӯб. Евгений Гриценко ҳам каме дар лаҳзаи қаблӣ ҳангоми баҳо додан ба мавқеъгирии худ ва ҳамдастаояш шояд иштибоҳ кард, зеро ӯ фикр кард ки баъд аз партофте ки аз канори чап мешавад тӯб ба эҳтимоли зиёд аз майдон берун мегардад, аммо тавре мо дидем ин тавр набуд. ва дар ин ҳолат акнун тӯб ба бозигари дастаи равшан расида аз майдон берун шуда истодааст. пас ба канори чап бахтовари хуршед, ҷамшед махсумов, абдураҳмон нозимов. инҷо акнун ирсоли тӯб аз сӯи ӯ чандон хуб нест. аз нав бозигарони дастаи равшан мехоҳанд тавассути канори рост ҳуҷуми онҳо давом ёбад, аммо ин маротиб ҳам партофти тӯб ба канори рост ҳеҷ натиҷае надод. алиҷон кароматуллозода, паси ӯ ба амирҷон сафаров. идомаи ҳуҷум акнун тавассути канори рост бояд боз ҳам давом ёбад. комрон турсунов тӯбро ба канортар равон кард ва тавре дида мешавад бозигари дигари равшан дар ин канор тӯбро аз даст дод. фишор зиёд аст, ҳуҷумҳо низ зиёд буд бо иштироки бозигарони дастаи равшан. чанд дафъа каме наздик ҳам омаданд барои рахна кардани дарвозаи дастаи артиш, аммо комёб нашуданд. ва инҷо фурсат барои навбатӣ. вайсиддин сафаров бо тӯб, паси ӯ кваси тӯбро нигоҳ медорад, аммо офсайд.
ё на расиши ту ба дастро ба эътибор гирифт довар дар ҳолати қаблӣ. Ту ба дасти Анани Ҷулиус Кваси расидааст. 2 дақиқа вақт илова мешавад дӯстони гиромӣ баъд аз хотимаи вақти асосии нимаи якум. дар оғози бозӣ фишор зиёдтар буд аз сӯи футболбозони Равшан, аммо бо гузашти вақт бозигарони дастаи Артиш тавонистанд роҳҳои муқобилат карданро беҳтар пайдо кунанд ба ҳуҷумҳои ҳариф ва то ҷои азудаи бартараф кардани ҳуҷумҳои дастаи Равшан баромаданд. нимаи дуюм чӣ гуна мешавад? Оё боз ҳам дастаи Артиш ақибнишинӣ карда танҳо фурсатҳои заруриро барои аксулҳуҷум интизор мешавад ва ё ин ки ба ҳуҷум низ онҳо мегузаранд? ин чизро албатта дар қисми дуюм хоҳем дид. ҳоло бошад боз як талоши дигари дастаи Равшан ба назар расид ки дар рафти ин ҳуҷуми худ низ онҳо комёб нашуданд. Муҳаммад Иқбол Давлатов тӯбро нигоҳ медорад. Пас ба Ҷулиус Кваси. ӯ ба қафотар пас дода истодааст. Вайсиддин Сафаров ва Ҷулиус Кваси дар якдигар бозӣ карданд. бозигарони дастаи Артиш акнун тӯбро ба хатти ҳуҷум равон мекунанд. На, инҷо фурсат нашуд барои давом додани ҳамла. боз дар маркази майдон тӯбро артишиё гирифтанд ва пасе ки ба канори рост буд хато иҷро шуд. дар ин байн 2 дақиқа вақт илова шудаи нимаи якум ҳам хотима ёфт ва бо ҳамин қисми якум ҷамъбаст мешавад. дӯстони гиромӣ ҳисоб шуда нашудааст дар бозии Равшан ва Артиш. Бо ҳамин даставо ба танаффус мебаранд ва мо низ каме истироҳат хоҳем кард. баъдан бармегардем барои тамошои қисми дуюми бозӣ. бо мо бошед.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه کلوب آرنای شهری بوستونی کلوب. اینجا بازی بین دسته های روشن و کلوب مرکزی ورزشی ارتش جریان دارد. نیمه یکم بدون گل 0-0 خاتمه یافت و اینک قسم دومی رقابت شروع شد و ما حالا باز هم به هیئت ها توجه خواهیم کرد. نخست درباره هیئت دسته مهمان اکنون در آغاز قسم دوم گفته میگذاریم. پرینس کوبلا در خط دروازه است. فوتبالبازان خط دفاع عبارت از کامران میرزاخان و باکینده بیلونگ جرارد در مرکز، کامران ابراهیموف و بختیار عظیموف از دو کنار ترکیب یافتند. در خط نیم محافظه این دسته 5 نفر بازی میکنند: جانی بک شریپوف، محمد اقبال دولتوف، اسرائیل خولوف، انانی جولیوس کواسی و وایسیدین سفرов. یگانه حملهگری دسته عبدالخلیل بورونوف است و در نقش هجوم کننده مرکزی البته او بازی میکنه. طرح جوگیرشوی 4-5-1. سرمربی دسته شمسیدین قاسیموف. هیئت دسته ارتش باشد که بالاتر گفتیم البته عبارت از طرح جوگیرشوی بود که مفصل حرف زدیم و یگان تغییرات در هیئت آنها نیست. همچنین تغییرات در آغاز قسم دوم در هیئت دسته روشن نیز دیده نمی شود. در خط دروازه یوگنی گریتسنکو از فوتبالبازان خط دفاع عبارت از بختیار خورشید، علیجان کرامت‌الله‌زاده، اندری مارکوویچ و همچنین جمشید مخصوموف است. بازیگران خط میانه میدان عبدالرحمن نازیموف، الکسی گلوانی، عزیزبک حییتوف، کامران تورسونوف هستند. در خط حمله باشد امروز امیرجان سفرов و اولاولو و аянвале بازی کرده ایستادند. طرح جوگیرشوی 4-4-2. سرمربی دسته دمیتری چرشف از کشور روسیه است و شمسیدین قاسیموف طور گفتیم سرمربی دسته ارتش می باشد. در نیمه اول فوتبالبازان دسته روشن امکانیتی به نهایت خوب داشتند، مخصوصا جمشید مخصوموف. بعد از آنکه که کامران میرزاخان به خطا راه داد شانس پیدا شد. ضربه بسیار قوی زده او از سوی کامران ابراهیموف برطرف کرده شد و باز ارسال دیگری خطرناک از ضربه کنجی راست به جریمه‌گاه بود. دروازه‌بان پرینس کوبلا همان حالت را برطرف کرد. با فرق از روشن دسته ارتش در قسم اول چندان هجوم‌های زیاد نکرد و در رقابتی که ما دیدیم باشه که آنها بیشتر دسته ارتش به خط دفاع نشسته بود. اینجا فرصت پیدا می شود، ضربه و چگونه در این حالت ضربه خطا رفته ایستاده است. امکانیت بهترین برای بازیگران دسته روشن در آغاز قسم دومی رقابت و ببینید چگونه فرصت است برای کامران تورسونوف. ضربه زده او از پهلوی دروازه میگذارد. خب درباره بازی که ارتش ضد روشن داشت مختصر گفتیم که آنها زیادتر به خط دفاع تکیه کردند و تنها در آخر قسم یکم کوشش‌ها برای راه اندازی عکس الهجوم‌ها دیده شد. دیگر فرصت‌ها برای دسته ارتش اصلا به میان نآمد. وضعیت خطرناکی نوبتی ممکن بود که با وقوع پیوندد، اما این حالت رو باکینده بیلونگ جرارد برطرف کرد و بعدا طور دوباره اشاره میکنند توپ از میدان بیرون شد.
зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан дар нимаи аввал вазъиятҳои стандартӣ бо иштироки футболбозони дастаи Равшан бисёр ҷолиб буд. инҷо партофти тӯбро мебинем. Дарвозабон Принс Кобла ба тӯб расид. Абдураҳмон Нозимов ва ирсоли тӯб ба сӯи ӯ. боз ҳам фишор хело зиёд аст аз сӯи футболбозони дастаи Равшан. пай дар ҳам партофтҳои тӯб, вазъиятҳои хатарнок. инҷо акнун Ҷамшед Махсумов на он қадар партофти хубе дошт. Анани Ҷулиус Кваси бисёр футболбози чобук аст. Легионери мазкур пас медиҳад, вазъияти хатарнок, зарбаро мебинем ва дарвозабон бисёр сейви муҳим ва зарурӣ аз сӯи Евгений Гриценко. Абдухалил Боронов кунҷи наздики дарвозаро ба нишон гирифт дар ин ҳолат ва бозигарони дастаи Артиш аввалин ҳуҷуми воқеан ҳам хатарнокашон бубинед чӣ гуна метавонист ҷамъбаст шавад. инҷо офсайд набуд барои Боронов. ирсоли навбатии тӯб, боз як фурсати дигар, аммо зарбаро акнун тавре мебинед Комрон Иброҳимов баланд ва хато иҷро мекунад. аксулҳуҷуми навбатиро мебинем бо иштироки бозигарони дастаи Артиш ва дар ҳамин лаҳзаҳои қисми дуюм хело фаъоланд бозигарони Артиш барои роҳандозӣ кардани аксулҳуҷумҳо. аслан хело бо суръати баланд ҳам ба аксулҳуҷумҳои худ гузашта истоданд. дар нимаи аввал ин чиз аслан аз сӯи онҳо дида нашуд. Принс Кобла фишор бошад ба ҳадди олии худ расидааст дар варзишгоҳ ва тавре мо мебинем хело зиёд мухлисон албатта ба дастаи Равшан кӯмак карда истоданд ҳамин лаҳзаҳо. ирсоли навбатии тӯб андаке тӯли 3-4 дақиқаи охир бартариро дастаи Артиш ба дасти худ гирифт. партофти Ҷонибек Шарипов аз канор натиҷа надод. ва боз ҳам зарбаи кунҷӣ бо иштироки футболбозони дастаи меҳмон. Шарипов рост сӯи дарвоза акнун зарба мезанад, чун дид ки 2-3 қадам пештар мондааст Евгений Гриценко. дарвозаро ба нишон гирифт Ҷонибек, аммо дарвозабон ба қафо баргашту тавонист ин ҳолатро бартараф намояд. таҷрибаи ғанӣ дорад Евгений Гриценко, албатта зуде бартараф кардани ин гуна ҳолатҳо мебарояд. Абдураҳмон Нозимов хело хуб кушода шуд дар марказ ӯ ва баъдан ирсолаш ҳам хуб буд ба самти Комрон Турсунов. идомаи ҳамларо мебинем. аз дур зарбаи хуб дорад Комрон ва зарбаи навбатии ӯ каме баландтар. як бори дигар биёед бубинем.
аз рӯи маълумотҳои расмие ки дард шуда буд баъд аз бозии гузаштаи равшан муқобили ҳулбук дар варзишгоҳ 8000 мухлис ҳузур доштанд, аммо аз рӯи маълумотҳои ғайрирасмӣ дӯстони гиромӣ шумораи мухлисон беш аз 12000 нафар буд ва маъмулан дар бозиҳои хонагии дастаи равшан албатта миқдори бениҳоят зиёди мухлисон ҳастанд ва пайваста онҳо фаъолам ҳастанд дар бозиҳои хонагии тими худ. аз канори чап партофти тӯбро мебинем. Дарвозабон дар ин ҳолат тавонист ки вазъиятро бартараф кунад. Принс Кобла нимаи дуюм бо суръати бениҳоят баланд шурӯъ шуд дӯстони гиромӣ ва шиддати рақобат ҳам хело дар сатҳи баланд аст. дар қисми аввал зиёдтар мо ҳуҷуми як дастаро медидем, вале чун ҳуҷуми мутақобилаи дастаи артиш ҳам дар қисми дуюм инак дида мешавад, оҳиста-оҳиста ҷолибият дар бозии имрӯза боз ҳам зиёдтар мегардад. хуб, бозигари дастаи артиш тавре мебинед каме осеб гирифтааст Ҷонибек Шарипов. бо фаро расидани шом дӯстони гиромӣ чароғҳо дар варзишгоҳ равшан карда мешаванд ва албатта дар чунин як фазои бисёр хуб ва ҳолати бисёр ҷолиби дидори имрӯза боз ҳам рақобати беҳтару хубтарро мо аз ин ду даста интизорем. Махсумов аз майдон гирифта мешавад, рақами 5 ва ба ҷои ӯ ба майдон мебарад рақами 17 Муҳсин Абдуғаффоров. хуб, ин аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи равшан буд ва умуман дар бозии имрӯза нахустин ивазшавии футболбоз аст. ҳоло боз дар пеш ҳар ду даста имкон доранд футболбозони дигарро иваз кунанд, махсусан имкони интихоб барои мураббиёни дастаи равшан зиёдтар аст, чун дар курсии бозигарони эҳтиётӣ шумораи бештари бозигарон ҳастанд. дар дастаи артиш бештаре аз футболбозони
номнавис шуда онҳое ҳастанд ки ба хати ҳуҷум сафарбар шуданд. хоҳем дид ки тағйиротҳо кай мешаванд ва чӣ гуна сурат мегиранд. абдуғафоров туп ба ӯ расида аз майдон инҷо берун шуд. тавассути канори рост ҳуҷуми навбатӣ ташкил кардаи дастаи артиш барояшон комёбӣ наовард. азизбек ҳаитов то ба маркази майдон меояд ва баъдан ба канори рост пас медиҳад. андаке партофташ ноқулой буд, аммо ба ҳар ҳол тавонист ки дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро Комрон Турсунов дар майдон нигоҳ дорад. муҳсин абдуғафоров паси ӯ, боз паси ҷавобӣ ба худи муҳсин. Комрон Турсунов, азизбек ҳаитов, ирсоли ӯ бениҳоят партофти баланд. мубориза давом дорад. фурсати зарбазанӣ аст ва зарба ҳам иҷро мешавад, аммо бубинед ки чӣ гуна ин ҳама зарбаҳоро дифоъгарони дастаи артиш пай дар ҳам бартараф карда истоданд. боз як ирсоли дигар, инҷо туп аз ҳама гузашт ва дифоъгарони артиш хело хуб тавонистанд истодагарӣ кунанд. алиҷон кароматуллозода пас ба дарвозабон. дар ин ҳолат тавре мо мебинем аз пои худи футболбозони дастаи равшан туп аз майдон берун мешавад. ва ба футболбози навбатии дастаи артиш кӯмаки тиббӣ лозим аст. инак баъд аз он ки кӯмаки тиббӣ расонида шуд ба футболбози дастаи артиш, рақобати дастаҳо давом меёбад. хуб, тавре ишора кардем, баъд аз фаъолии зиёде ки бозигарони дастаи равшан дар қисми аввали бозӣ ва ибтидои нимаи дуюм доштанд, махсусан 5 дақиқаи аввали қисми дуюми рақобат, ба истагӣ дастаи артиш набзи бозии худро эҳсос карду якчанд ҳуҷумҳои хатарнок роҳандозӣ намуд ва ҳоло мо аз нав мебинем ки бозии ҳар даста баробар шуд, чун равшан ҳоло талошҳо дорад барои роҳандозии ҳамлаҳои бисёр хуб ва рахна кардани дарвозаи ҳариф.
қоидаи бозӣ вайрон шуд зидди Азизбек Хаитов. вайрон шудани қоидаи бозиро мо дидем аз сӯи Абдухалил Боронов. Муҳсин Абдуғаффоров. Маркович тӯбро ба қафо бармегардонад ва байни ӯ ва Ҷонибек Шарипов каме нофаҳмӣ ба миён омад дар ҳолати қаблӣ. хело хуб Муҳсин аз байни пойҳои ҳариф тӯбро гирифт ва акнун ӯ ирсоли тӯбро ба хатти ҳуҷум равон мекунад, аммо бенатиҷа. зеро Олаулло ва Аянвале хело ҳам дур буд. дастаи равшан тавре гуфтем дар рақобати қаблӣ бо Ҳулбук 0-0 мусовӣ бозӣ кард ва онҷо ҳолати баҳсбарангезе ки дар поёни рақобат ба миён омада буд баъдан боис бар он шуд ки кумитаи интизомӣ кумитаи доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон нисбат ба доварони ҳамон рақобат чора андешанд, аз ҷумла Хуршед Дадабоевро бо ҳамроҳи довари чаҳорум Қурбонмурод Шарипов аз ҳаққи доварӣ дар 3 бозӣ дар ҳамаи мусобиқоте ки таҳти васояти Лигаи футболи Тоҷикистон сурат мегирад маҳрум карданд. инак Сорбон Ғиёсов вориди майдон мешавад ва ба ҷои Амирҷон Сафаров ӯ тӯли дақиқаҳои баъдӣ дар майдон бояд ҳунарнамоӣ кунад. Сорбон баргашт ва ҷои худро дар хатти дифои марказ гирифт. ин акнун боиси каме дигаргун шудани мавқеъгирии баъзе аз футболбозони дигар мешавад, аз ҷумла Маркович аз хатти дифои марказ ба канори рост меравад ва шояд тӯли дақиқаҳои баъдӣ пайвастшавиҳои доимии ӯро ба хатти ҳуҷум мо бубинем. дар маркази майдон тавонистанд бозигарони дастаи равшан тӯбро ба худ баргардонанд, аммо ҳамагӣ барои чанд лаҳза. Вайсиддин Сафаров паси ӯ ба канор, имконият ҳаст. Ҷулиус Кваси зарбаи ӯ ва дарвозабон бармегардонад. зарбаро сӯи Евгений Гриценко буд. дар ин ҳолат як бори дигар худатон ҳам метавонед бубинед. ду футболбози дастаи равшан кӯшиш карданд сад гузоранд, аммо ҳарду ҳам комёб нашуданд. вале дар навбати худ зарбаи задаи ин бозигар рост ба дастони дарвозабон буд. Бахтиёр Азимов дар ин ҳолат тавре мебинед зидди Азизбек Хаитов қоидаи бозиро вайрон мекунад. ирсоли тӯбро мебинем каме баландтар, зеро Азизбек Хаитов бо вуҷуди талоши худ дар ҳамон ҳолат ба тӯб нарасид. дар идомаи рақобатҳои Лигаи олӣ дӯстони гиромӣ, ҳоло дар моҳи
май дастаи равшанро боз рақобатҳои дигари ҷолиб интизор аст. инҷо аз масофаи дур зарба иҷро шуда, аммо тавре мо мебинем пеши роҳи зарбаи муҳсин абдуғаффоровро дарвозабон гирифт. се бозии баъдӣ барои дастаи равшан муқобили тимҳое аст ки ҳоло дар ҳолати бисёр хуб ҳастанд. аз ҷумла рӯзи 10 май дар сафар бо Барқчии Ҳисор, баъдан 17 май дар ҳамин майдон бо Истиқлоли Душанбе ва сипас бозӣ бо дастаи Вахш онҳоро интизор аст. ирсоли навбатии тӯб ҳам бенатиҷа буд. баъд аз бозиҳое ки дар даври 10 сурат мегиранд, як муддат танаффус хоҳад буд вобаста ба оне ки тими миллии футболи кишварамон ба бозии даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 муқобили дастаи мунтахаби Филиппин бояд тайёрӣ бинад. аз ин бозиҳои даври 11 тавре шумо ҳам хабардор ҳастед. ба рӯзҳои дар тақвим холӣ будаи охири моҳи апрел гузаронида шуд. Маркович дар ҳолати қаблӣ хато кард ва ба назарам боз баъзе суханҳое гуфт ки мавриди норозигии довар шуд ва Гулмуроди Садулло ҳам ба назди ӯ омада суҳбати алоҳида дошт бо Маркович дар лаҳзаи қаблӣ. ирсоли тӯбро мебинем. Абдухалил Боронов бояд барои тӯб талош мекард. қисман муборизаам бурд, аммо комёб нашуд. тӯбравои навбатӣ аз сӯи футболбозони дастаи Артиш. дар маркази майдон онҳо тавонистанд тӯбро бигиранд. бо кӯшиши Ҷулиус Кваси ва Вайсиддин Сафаров онҳо ба ин комёб шуданд, аммо дар идома бозам ҳуҷуми ташкил кардаи онҳо ҳеҷ суде намедиҳад. хуб, дар навбати худ дастаи Артишро дар пеш дӯстони гиромӣ бозиҳо бо Истаравшан ва Барқчии Ҳисор интизор аст. ба футболбози дастаи Равшан корти зард нишон дода шуд ба Муҳсин Абдуғаффоров. ан ҳаминҷо барои қоидавайронкуние ки зидди Ҷулиус Кваси дошт, Муҳсин Абдуғаффоров корти зард гирифт. ва дар даври 10 дастаи Артиш бо Хуҷанд бозӣ мекунад. сипас то 13 июн дар рақобатҳои лигаи олӣ танаффус хоҳад буд. дӯстони гиромӣ, партофти навбатӣ, мубориза давом дорад. имкони зарбазанӣ инҷо пайдо шуд, аммо пеши роҳи зарбаи задаи
ҷонибек Шариповро дифоъгарони дастаи Равшан гирифтанд. бо суръати баланд ва бо як азми қавӣ ба назди тӯб омада истода буд ҷонибек ва чунин ба назар расид ки воқеан ҳам зарбаи қавию маҳкам мезанад, аммо тавре дида шуд на он қадар зарбаи қавие буд аз сӯи ӯ дар ҳамон ҳолат. Комрон Турсунов пасро хато дод. хуб, акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта мешавад. Макинде Билонг Ҷерард дар мубориза бо Олауло ва Аянвале қоидаи бозиро вайрон кард. Бале, дида мешавад ки бо дасташ каме аз китфи ҳариф медошт ва ӯро ба замин кашида истода буд. қоида вайронкунӣ онҷо воқеан ҳам дида шуд. вазъияти стандарти бо иштироки футболбозони дастаи Равшан дар нимаи аввал вазъиятҳои стандарти бисёр ҳам ҷолиб буд, яъне бо тарки бороиҳо, бо ҳар гуна бозисозиҳо аз сӯи футболбозони дастаи Равшан аз вазъияти стандарти тӯб ба бозӣ дароварда мешуд. аммо дар нимаи дуюм ин чиз нест. аут ва аут ба фоидаи дастаи Артиш. Муҳаммад Иқбол Давлатов довар иҷозат медиҳад ба чунин мубориза. ҳолати қаблӣ ҳам вақте Ҷулиус Кваси тӯбро гирифта буда аз футболбози дастаи Равшан дар канори рост, онҷо низ чунин ба назар расид ки каме қоида вайронкунӣ аст, аммо довар иҷозат дод барои давом додани рақобат. мубориза давом дорад. Бакинде Билонг Ҷерард тӯбро аз ҷаримагоҳ берун кард. Комрон Турсунов пас ба қафо. инҷо идомаи ҳуҷуми дастаи Равшанро акнун мумкин тавассути канори дигар мебинем. Сорбон Ғиёсов, Маркович партофти тӯб ба сӯи ӯ ва Комрои Мирзохон тӯбро аз ҷаримагоҳ берун мекунад. ба ҷои Комрон Турсунов, дӯстони гиромӣ, дар ҳайати дастаи Равшан футболбози дигар вориди майдон шуд. Ишмаил Антви, рақами 20. вазъияти хатарнок аст ва зарбаи бисёр хуб буд, аммо дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. биёед як бори дигар бубинем. Муҳсин Абдуғаффоров, гузариши ӯ, зарба бо пои чап ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф намуд. бозиёни дастаи Артиш тавассути канори рост ба ҳуҷум мегузаранд. аммо талоши навбатии онҳо ҳеҷ натиҷае надод. хуб, дӯстони гиромӣ, агар мо рафти бозии гузаштаи дастаи Артишро муқобили Регартадас ба хотир орем, пас мебинем ки дар рафти ҳамон бозӣ ҳам тағйиротҳо дар ҳайати ин тим хело кам буд. аз курсии бозигарони эҳтиётӣ танҳо 3 нафар ба майдон баромаданд. инҳо Шаҳбоз Ҳабибов, Исроил Холов ва Лукас Кевин.
инак аввалин бозигаре ки аз ҳайати эҳтиётии дастаи артиш вориди майдон мешавад Шаҳбоз Ҳабибов аст. Футболбозе ки дар оғози ин мавсим дар ҳайати асосӣ буд ва 3 гол ҳам ба ҳадаф расонд. қадду қомати баланд дорад, ҳамлагари ҷавон. ӯ ба ҷои Абдухалил Боронов акнун дар нақши ҳамлагари марказӣ бозӣ хоҳад кард ва маҳз ӯро иваз намуд. пас ба канори чап Шаҳбоз Ҳабибов. хуб, довар ишора мекунад ки бозӣ бояд давом ёбад, зеро дар он ҳолат тавре дида шуд дасти Сорбон Ғиёсов ба баданаш ҷафс нигоҳ дошта мешуд. ҳарчанд чунин амалкарди ӯ боиси норозигии шадиди сармураббии даста Дмитрий Черишев гардидааст. ва зимни роҳандозии ҳамлаи навбатӣ аз пои футболбози дастаи Равшан тӯб аз майдон берун баромад. хело хуб, Азизбек Ҳаитов инҷо аз Комрон Мирзохон гузашт, баъдан ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва чӣ партофти олӣ, чӣ имконияти беҳтарин ва чӣ таврин шонсро аз даст медиҳад Ишмаэл Антви. футболбозе ки навакак ба майдон баромад, бубинед дар ин ҳолат шонси беҳтаринро сарфи назар карда истодааст. гузариши олӣ дошт Азизбек Ҳаитов аз канори рост ва чӣ партофти хуберо мо дидем ба ҷаримагоҳ, аммо ин ҳама натиҷа намедиҳад. мубориза давом дорад. Равшан дар ақубати гузашта муқобили Ҳулбук то ба охир, то нафасҳои охир барои ғалаба талош кард, ҳарчанд он ҷо мусовӣ шуд. вале имрӯз ҳам маълум аст ки то ба охир баҳри касби 3 имтиёз дар хонаи худ дар назди мухлисони зиёд онҳо талош мекунанд. Азизбек Ҳаитов, Муҳсин Абдуғафоров, Ҳаитов, боз ҳам Абдуғафоров. тӯб инҷо аз майдон берун мешавад. бале, бахтовари Хуршед сари вақт натавонист дар лаҳзаи қаблӣ ба ҷаримагоҳ тӯбро ирсол кунад. Сорбон Ғиёсов инҷо бибинед фишори футболбозони дастаи Артиш ба чӣ оварда мерасонад. онҳо тӯбро мегиранд. акнун аут ба фоидаи дастаи Артиш аст. на, Равшан имкон надод ки ҳариф ҳуҷум кунад. Ишмаил Антви тӯбро нигоҳ медорад, ӯ ба канор рафта истодааст. зудтар пас додан лозим. бале, пас медиҳад. акнун идомаи ҳуҷумро мебинем. Азизбек Ҳаитов ва пеши роҳи ин партофтро Бахтиёр Азимов гирифт. бозигари бо таҷриба аст Бахтиёр Азимов, солиёни зиёд дар лигаи олӣ бозӣ карда истодааст. ин футболбоз аслан солҳои пеш мо зиёдтар ӯро дар ҳайати дастаи Регартадас медидем. акнун дар ҳайати дастаи клуби марказии варзиши Артиш. бори дигар метавонед бубинед ки чӣ гуна пеши роҳи партофти Азизбек Ҳаитовро ӯ гирифт. ирсоли тӯб ба кунҷи наздики дарвоза, аммо довар ишора мекунад ки ҳангоми партофт аллакай дар фазо тӯб аз марзи муайяншудаи майдон берун шуда буд. аз ин хотир аз назди дарвоза бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад.
Комрони Мирзохон барои дуртар кардани хавфу хатар аз назди ҷаримагоҳи худ тӯбро ба маркази майдон равон кард. Абдураҳмон Нозимов, Алиҷон Кароматлузода, паси ӯ ба марказ. Инҷо Муҳсин холӣ буд. идомаи ҳуҷумро бо иштироки ӯ мебинем, вале паси додаи ӯро Муҳаммад Иқбол Давлатов бартараф кард. мубориза давом дорад ва чунин ба назар мерасад ки як бозигари дастаи артиш ҳоло ба ёрии тиббӣ ниёз дорад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Равшан бошад дар ин байн давом меёбад. ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти хатарнок аст ва Ҷонибек Шарипов тӯбро аз майдон берун мекунад. бибинед чӣ гуна ду футболбози дастаи Равшан аллакай дар ин мавқеъ тайёр буданд то тӯбро қабул кунанду сӯи дарвоза равон намоянд, аммо Ҷонибек Шарипов пештастӣ кард ва тӯбро аз майдон берун намуд. хуб, кӯмаки тиббӣ мерасонанд ба Бахтиёр Азимов. ҳолате ки ӯ осеб гирифт мо метавонем бубинем. Ан ҳаминҷо бархурд бо Азизбек Ҳаитов буд ва баъдан Бахтиёр Азимов ба замин афтид. ба ӯ кӯмак расониданд. аз ҷои худ бармехезад ин футболбоз. ба фикрам ҳоло дар бораи иваз шудани ӯ ҳеҷ ишорае нест. ирсоли навбатии тӯб. инҷо футболбозони дастаи артиш кӯшиш карда истоданд ки хавфу хатарро дур кунанд. Абдураҳмон Нозимов, партофти ӯ ҳам натиҷа надод ва Шаҳбоз Ҳабибов кӯшиш кард, аммо комёб нашуд. вале ӯ ҳоло боз муборизаро мехост давом диҳад дар баробари Алиҷон Кароматлузода ва дар ҳолати дуюм Алиҷон пешироҳи ӯро ба пурагӣ гирифт. акнун Муҳсин Абдуғаффоров, паси ӯ ба Олауло ва Аянвале, аммо меафтад ин футболбоз ва тӯбро аз даст медиҳад. Ҷулиус Кваси. дар қисми дуюм мо футболи ҳақиқӣ, набарди ҳақиқиро бо иштироки ин ду даста дида истодаем. мисли қисми аввал танҳо як тараф ҳуҷум намекунаду пайваста ҳуҷум ҳам ҷониби як дарвоза нест. ба Ҷулиус Кваси корти зард нишон дода шуд ва ҳамчунин ба Алиҷон Кароматлузода ҳам корти зард. хуб, ба Ҷулиус Кваси маълум аст барои чӣ? барои қоидавайронкунӣ, аммо ба Алиҷон Кароматлузода барои вокунише ки дошт дар нисбати футболбози ҳариф. довар ки бевосита наздик буд ба ҳамон ҳолат қарори худро баровард. ана инҷо чунин ба назар расид ки зидди Ҷулиус Кваси қоидаи бозӣ вайрон шудааст, аммо бинед на. Алексей Геловани пои худро мегирад ва Ҷулиус Кваси бошад меафтад. лаҳзаҳои бисёр мушкил барои футболбозони ҳар ду даста. аут ба фоидаи дастаи мизбон. Абдураҳмон Нозимов. ирсоли навбатии тӯб ҳам натиҷа надод. Ҷулиус Кваси тӯбро нигоҳ медорад ва аут ба фоидаи дастаи артиш аст. хуб, бисёр хуб, ӯ оқилона аз ин ҳолат берун шуда тавонист Ҷулиус Кваси, зеро маълум буд ки ба дигар мавқеъҳо пас дода наметавонад ва ба бозигари наздиктарини Равшан ки мехост ба ӯ фишор орад тӯбро заду бо ҳамин онро аз майдон берун кард. инак тағйирот дӯстони гиромӣ ё на?
ҳоло ба мо ишора мекунанд ки чанд дақиқа вақт илова шуд. Инҷо бале 5 дақиқа вақт илова шуд. Тағйирот бошад баъд аз чанд лаҳза сурат мегирад. Барои баромадан ба майдон тайёр аст Лукас Кевин, рақами 19 аз ҳайати дастаи Артиш. хуб инҷо мумкин Ҷонибек Шарипов иваз карда шавад. бале масъу чунки тавре мебинем лангида акнун аз майдон берун баромада истодааст. ҳандаке осеб гирифта буд Ҷонибек чанд муддат пештар аз ин ва ҷои худро ба Лукас Кевин медиҳад Ҷонибек Шарипов. Шаҳбоз Ҳабибов паси ӯ. инҷо идомаи ҳаракатҳои Лукас Кевинро мебинем, аммо зарба сӯи дарвоза аслан ба зарба ҳам монанд набуд. бозигарони дастаи Артиш тавонистанд пешрои ҳамлаи ҳарифро дар маркази майдон бигиранд ва худи онҳо ҳоло шонс доранд барои роҳандозии ҳуҷуми худ. дарвозабон хело ҳам пеш меояд ва баъдан ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ба он хотире ки боз ҳам имконият беҳтар пайдо шавад ва ба наздиктари ҷаримагоҳ ӯ тӯбро равон кард, аммо бенатиҷа буд. дар бозёфти тӯб футболбозони дастаи Равшан фаъоланд. лаҳза ба лаҳза фишор аз сӯи онҳо зиёд мешавад ва шояд имкониятҳои навбатӣ ҳам пайдо шавад. на, инҷо акнун зарбаи иҷро кардаи Муҳсин Абдуғаффоров хато рафта истодааст. мо аллакай чанд дақиқаи охир дида истодаем ки мухлисони дастаи Равшан ба оҳистагӣ нишастгоҳҳоро тарк карда истоданд. бештаре аз онҳо ҳоло майдонро тарк накарданд, балки дар назди намон панҷараҳои оҳанине ки ҳастанд дар гирду атрофи варзишгоҳ онҷо ҷамъ омаданд. ба ҳар ҳол ҷаззобият ва ангезае ҳаст то ба сонияҳои поёнии рақобати имрӯза. тӯбрабои футболбози дастаи Артишро дидем. ирсоли тӯб, дарвозабон оромона Гритсенко ин ҳолатро бартараф мекунад. хело гӯем дар ҳамин гуна ҳолатҳо маҳорати волои дарвозабони Гритсенко дида мешавад ва бубинед ки ӯ чӣ хел хуб аз мавқеи худ пеш мебараду пешрои ҳуҷуми ояндадори ҳарифро ба осонӣ гирифта метавонад. Ишмаил Антви, ҳаракати ӯ аз канор, инҷо ирсоли тӯб, аммо натиҷа набуд ва ҳамчунин як футболбози дастаи Равшан дар ҷаримагоҳ афтидааст. дар ҳол ҳам дастаҳои ӯ аз зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ дароварданд. шонси беҳтарин дарвозабон, чӣ сейви муҳиме буд аз сӯи дарвозабони дастаи Артиш. Принс Кобла наҷот дод дастаро дар лаҳзаи қаблӣ ва худи футболбозони дастаи Артиш акнун ба аксулҳуҷум мегузаранд. теъдоди зиёде футболбозони дастаи Равшан дар қафо монданд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале ба Азизбек Ҳаитов корти зард. пеширои ҳуҷуми ояндадори ҳарифро албатта гирифт Азизбек Ҳаитов, аммо ҳуҷуми қаблӣ агар такроран пешниҳод шавад барои мо бисёр ҷолиб хоҳад буд, чунки беҳтарин имконият буд барои дастаи Равшан ва як бори дигар метавонед бубинед ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, мавқеи холӣ аст барои Маркович ва зарбаи задаи ин футболбоз тавре мебинем бартараф карда мешавад. Принс Кобла аз удаи рисолати худ дар ҳамон лаҳза бо сарбаландӣ баромад. хуб, зарбаи ҷаримавӣ бо иштироки футболбозони дастаи Артиш. ҳоло хоҳем дид ки аз ин вазъияти стандарти онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. Вайсиддин Сафаров дар назди тӯб. зарба бошад рост сӯи дарвозааст ва бисёр ҳам хатарнок, аммо каме баландтар ба ҳар ҳол дарвозаро ба нишон гирифт Вайсиддин Сафаров. дақиқаи панҷум илова гардида ҷараён дорад. бозигарони дастаи Артиш боз ҳам мубориза бурда истоданд. инҷо Шаҳбоз Ҳабибов хеле хуб ба бозии имрӯза ҳамроҳ шуд ӯ ва инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ
аз сӯи бозигарони артиш дар баробари алиҷон кароматлузода ба назар расид. ва бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ садои ниҳоии уштаки довар Гулмуроди Саъдулло аз анҷоми рақобати имрӯза бо иштироки дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва клуби марказии варзиши артиш аз шаҳри Душанбе дарак медиҳад. бозӣ тавре мо дидем бидуни муайян кардани ғолиб 0-0 хотима ёфт. ҳар ду даста як имтиёзӣ ба даст оварданд. нимаи дуюми рақобат хело бозии ҷолибу диданӣ, як бозии пуршиддат аз ҳар ду ҷониб буд. хело изҳори сипос ҳам мегӯем барои пешниҳоди чунин як бозӣ ба ҳар ду даста ва бо ҳамин рақобат хотима меёбад. дӯстони азизу арҷманд, дар ҳамин ҷо мо низ бо шумо хайрхуш мекунем. то дидорҳои дигар сеҳатманду комёб бошед. хайр.